ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастаи бадрон Toyota Corolla ҳастаи ки соли бароишаш 2008 сола ки судишвараш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хубӣ техникаи қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та балони пачка, 4 та диска, 10 моҳи дига ҳуҷҷат, мотор, коробка бе ягон камбуди, кондитсионер, яъне ки ҳамаҷош 100% кор мекунад. салон ҳамаш тоза аст ки мошина мегирен ҳай мекунем бе ягон камбуди, свети радной серебристи. мошин айни ҳол қарор дар ноҳияи шаҳри нав фурӯхта мешавад. нархи 64 000 сомоне ки боз муомила ва савдои хубам дорад дар назди капот. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамхали мошин дар кор бошад, рақамҳошон дар поёни видео аст ки метавонен занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан, метавонед ки дар номерои имо ба саб рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баҳрдорон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1995 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та балони пачка, аккумулятори нав, документош то моҳи августи 2022 мегӯяд ки мошина документош нав карда, мега 1 соли дига ҳуҷҷат дорад. кондитсионер, мотор, коробка, ходовой, кузов тоза бе ягон расход. дӯстони азиз, хабу дига маълумотша аз худашон мегиред. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 35 000 сомония ки боз муомила мешавад. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамхали сечкаҳо дар кор бошад, рақамҳошон мешавад ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша гирен. фақат мега одамони харидор бошанд, мега занг зананд, муомилаи хуб мекунем, мега соҳибшон. марамат. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст дӯстон Toyota Mark2 ҳаст ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардем. Toyota Mark2 монем, ина баҳри шумо омода кардем. соли бароишаш 1991 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 2 литра, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати кори қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ аст, салон тоза ҳай. мошин як фақат каунтер краска мекунем, мега хеҷош мега дар авто сӯхтагӣ мега ина меха кам дорад, дига ҷош ҳамаҷош 100%. балонои ҳабда ҳам мега, дискаҳо ҳамаш 100% састияни шуда мега, дига маълумоти пурра бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 14 000 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем мега. ба кадом бардоре ки агар дар кор бошад, рақамҳошон аста, метавонед дига маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст дӯстон Daewoo Leganze ҳаст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 1999 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.8 литри, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубӣ техникаи қарор дорад. мошин радной краска аз худаш 4 та балони средни, 4 та диска, 1 сола ҳуҷҷат, ходовойш мега 50% мега соҳибшон, хайхтон мекунед. моторш мега нав аст, ягон камбудӣ надорад. коробкаш ҳамаҷош 100%. мошин бе ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад, мега умуман мошина састияни шуда хай бо аз пеш мебинед. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад. нархи 14 500 сомоне ки боз арзон ва муомила мекунем, мега вариантҳои алиш аст. бо Nexi кати мега алиш мешавад. ягон агар бо Nexi алиш карда мебошад, рақамҳошон дар поёни видео аст, метавонед дига маълумотша аз худашон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 ҳаст дӯстон. соли бароишаш 2003 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш
як 6 литри коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин дӯстон мега губкават кадаги аст, 4 электропакетай, пулткати мега дарошуи меша, музика, самбуфер, задни камера. хоб 7 намуд мега сигнал дора мега соҳибшон, яъне ки 7 намуд ҳар гуна сигнало дорад. балони дутай печаш мега пачкай таъқибаш 60% мега камтарак нарушка мелечовка кор дора мега, агар ки хоҳен мекунед, нахоҳен намекунед. дӯстони азиз, мошин айни ҳол қарор дар шаҳри ваҳдат нархаш 12500 сомон, ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад. агар ки ба шумо даркор бошад, рақамҳошон дар поёни видео ҳаста, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. лайкота намуне ва видеонавори моро подписа кунед. чӣ мошине ки ба шумо даркор нависед, албатта пешкаштон мекунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Mercedes-Benz C-класса сечка соли барои 6 1996 соле ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 2 литри, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега элеганс, мотораш мега вагони объемни, ҳуҷҷатош то охири ҳамин сол. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи руми тарафи калхозобод мешавад. дӯстони азиз, тарафи қурған боло нархаш 47000 сомон, ки боз муомила ва савдои хуб мекунем мега дар назди капот. ба кадом дӯстоне ки ҳамхали сечкаҳо даркор бошад, метавонед ки дар ҳами рақамҳошон занг зада бештар маълумотро аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали мошини фурӯшӣ дошта бошед, хоҳем фурӯхтан, дар реклама мондан, дар номери имо ватсап роя кунед. суратош қатъи маълумотош дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардед Opel Vectra састяни солаш соли барои 6 1994 соле ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литри, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони 70 4 калпакои худаш, салон тоза, ходовой задаги пӯшидагӣ надорад, састянаш беҳтарин аст. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад ба нархи 24000 сомон, ки боз арзон ва муомилаи хубам мешавад. ба кадом дӯстоне ки агар даркор бошад, рақамҳошон дар поёни видео мешавад, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳибшон гирен. хоҳиш мекунам ки лайкота намуне ва видеонавори моро подписа кунед. чӣ мошине ки ба шумо даркора дар комментар нависед, ки кадом сол то чанд сомона кадом ноҳияу шаҳр мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ҷудо карда ба шумо пешкаш кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Mercedes-Benz C-класса сечка объемни соли барои 6 1995 соле ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литри, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина газаш еврашо дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. люк, кожни салон, самбуфер ҳамаш мега 100%, 4 пачка, 4 диска, ходовой, электропакет ҳамаш 100%. дигар маълумоташа аз худашон мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад ба нархи 44000 сомон, ки боз муомила мекунем мега дар назди капот. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хел мошин даркор бошад, рақамҳошон дар поёни видео мешавад, метавонед дигар маълумотша аз худашон гиред. светаш мега ҳам хел сиёҳи мокри асфалта мега соҳибшон. марҳамат, маълумоти бештар аз худашон метавонед занг зада пурсед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ дӯстон аст Daewoo Tico аст, ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед на баъди шумо Daewoo Tico мондем соли барои 6 1998 соле ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1 литри простой аст, ки каммасраф аст дӯстон. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега 4 балони пачка аст, моторашам мега нав кардем, ходовойшам нав аст, краскашам мега нав кардем мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, фурӯхта мешавад ба нархи 13000 сомон, ки боз арзон ва муомилаи хуб мекунем мега дар назди капот. фақат одамони харидор бошад мега арзон метем мега соҳибшон. кадом бардоре ки ҳамхали Daewoo Tico пурсидан вариантҳои хуб, ки мошин яъне ки састянаш беҳтарин, дар нархош тоғури мегирад, метавонед ки мошина рафта бинен ва савдои хуб кунед. рақамҳошон дар поёни видео марҳамат занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ.
10 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra F ҳаст ки дар кузови караван чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед састяни сол шавонед ва арзон шава. соли барояш дӯстон 1997 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад абиё моторош, як 6 литри простой коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қаро дорад. мошин свети радиои ҳамихе олучагӣ аст, 4 та блони 80%, 4 та калпакош, ягон чашкош мега варид надорад, хадавой мега ҳамаш 100% мега кадагия бе ягон камбудӣ. маълумотҳои пурра бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад нархи 27 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мекунем мега дар назди капот. кадоме ки харидори айни хай мега бия мошина ай пеш бинад ҳай кунад баъд бо савдо мекунем мега соҳибшон. марҳамат занг занед бештар маълумотша аз худашон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ ҳастай бардорон ВАЗ 2106 молодёжни советской мошин соли бароишаш 1976 солае ки судишвориш бензини холия мега соҳибшон абиё мотораш як 6 литри простой коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин мега қарор дорад соҳибшон. радной краска аз худаш аст, 4 та блони 60%, 4 та диска, салон тоза, хадавой пӯшидагӣ надорад, магнитофон ҳамаш 100% мега кор мекунад соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 17 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам дорад дар назди капот. дӯстоне ки бисёр ВАЗ 2106 мепурсанд, яъне ки состояниҳои сост, ина состоянии хубае ки метавонед мошина гирифта айса я тайёрш кунед ки диска писка мезанед мошин полни худ зури банд мешавад. марҳамат занг занед бештар маълумотша аз худашон гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ аст дӯстон. аз як тадига ВАЗ 2106 аст ки соли бароишаш 2003 солае ки судишвориш бензини холия мега соҳибшон газ надорад, абиё мотораш як 6 литри простой коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 4 та блони пачка, 4 та диска, радной краска, хадавой, яъне ки состояниш беҳтарин, салонам тоза, краскаш мега навай бе ягон камбудӣ, хадавоям дорад, пӯшидагӣ надорад. бештар маълумот мега бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт фурӯхта мешавад бо нархи 13 500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад. мошина мега полни худ молодёжни кадагия дӯстон азиз ки диска пискаош ҳамаш навай. ба кадом дӯстоне ки агар дар кор бошад рақамҳошон дар поини видео мешавад, метавонед занг зада бештар маълумотоша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира дар номери имо васаб рӯй кунед, реклама мемонем. то видео оянда худои нигҳбони шумо.